Рӯзе марг ба суроғи марде рафту гуфт: имрӯз охирин рӯзи зиндагии ту мебошад. Мард гуфт: аммо ман барои мурдан омода нестам. Марг гуфт: имрӯз номи ту аввалин нафар дар рӯйхати ман аст. Мард гуфт: хуб, агар ин тавр бошад, пас биё то пеш аз манро бурдан каме бо ҳам бишинем, бо ҳам чой бинӯшем. Марг ба ин пешниҳод розӣ шуд. Мард ба ӯ чой дод ва дар чояш миқдоре доруи хоб рехт. Марг чойро нӯшид ва ба хоби амиқе фурӯ рафт. Мард рӯйхати маргро гирифт ва номи худашро аз аввали рӯйхат пок намуду дар охири он қарор дод. Ҳангоме ки марг бедор шуд, гуфт: ту имрӯз бо ман хеле меҳрубон будӣ. Барои посух ба ин меҳрубониҳо ва некиҳои ту имрӯз корамро аз поёни рӯйхат оғоз мекунам. Баъзе чизҳо ки дар сарнавишти ту навишта шудаанд, муҳим нест ки чӣ қадар барои тағйир додани онҳо талош мекунӣ, аммо онҳо ҳаргиз тағйир нахоҳанд кард. Пушти ҳар ҳодисае ҳикмате аст ки шояд ҳаргиз онро нафаҳмӣ ва ба розаш пай набарӣ. Ҳаргиз ба кори Худо эътироз макун.